дар як ошхона ҷавоне бо падари пири худ машғули тановули таом буданд ва падар ки хеле ҳам пир буд аз уҳдаи хӯрдани хӯрок намебараванд ва писар ба ӯ хӯрок медод ва дар ин ҳангом гоҳо хӯрок либос ва рӯи пиромардро олода мекард, вале фарзанд бо як муҳаббат, бо як дилсӯзӣ, бо як шавқу рағбат либоси ӯро, рӯи ӯро, дасту рӯи ӯро тоза мекард ва аксарияти онҷо будаҳо аз ин бо як назари хунук нигоҳ мекарданд. Падару писар хӯрокро тановул карданд ва писар назди дастшӯ рафт ва дасту рӯи падарашро тамиз кард, сари либоси ӯро дуруст намуд ва аз ошхона берун мешуданд. Дар ин асно пирамарде ки он ҷо нишаста буд фарёд кард: писарам, оё ту чизеро дар ин ҷо фаромӯш накардаӣ? писар ҳам бошад бо як итминон гуфт: на, ман чизеро фаромӯш накардам. пирамард бошад гуфт: на, ту чизеро ин ҷо гузоштӣ. ҳикмати барои тамоми фарзандон ва умедворие барои тамоми падарони пир. ҳамеша волидайни худро дӯст доред. онҳо неъмати бебаҳоянд, ба қадри онҳо бирасед. онҳо фарзандони худро бо як муҳаббат, бо як дилсӯзӣ, бо як навозиш, бо ҳазорон талошу заҳмат, кӯшиш бузург мекунанд ва он хотир ки дар давони пирӣ дастгири онҳо шавад. ин умеди онҳоро пӯш кунед ки ҳеҷ гоҳ барбод надиҳед.